салому алайкум мухлисони ММА. ба канали мо хуш омадед. Лайк гузоред ва обуна шуданро фаромӯш насозед. мо бошем видеои имрӯзаро оғоз мекунем. спонсори видеои имрӯзаи мо телеграм-канали Шермардон Шоп мебошад, ки беҳтарин либосҳои босифатро ба шумо пешниҳод мекунад. сифати олӣ ва аз матоъҳои қиматбаҳо бо нархи дастрас. дастсавка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон аст. барои фармоиш ба ватсапи дар рӯи экран буда нависед ва ё барои тамошои дигар намуди либосҳо силкаи телеграм-канал дар комментария ҳаст. дар омада тамошо кунед, чун ҳама рӯза борҳои нав гузошта мешаванд. рақиби навбатии Ислом Махачев Чарлз Оливера ва ё Ҷастин Гейдич хоҳад шуд, ки дар рейтинги дивизиони сабуки UFC дар сатҳҳои якум ва дуюм қарор доранд. дар ин бора дар суҳбат бо нашрияи ТАСС менеҷери қаҳрамони амалкунандаи UFC Ризван Магомедов хабар дод. Ҷастин ё Чарлз Оливера хоҳад буд. барои ман ҳамчун менеҷер ва мухлис ҷанг бо Гейдич бошад хубтар аст. ин барои мардум ҷолибтар аст. марҳилаи нав, даъвати нав, мубориза чизи нав хоҳад буд, гуфт менеҷери Ислом. ба гуфти худи Ислом ӯ интизор аст ки дар мусобиқаи UFC 299 ки 9 март дар Майами баргузор мешавад ширкат кунад. Аъзам Ғафуров дар якҷоягӣ бо рақибони собиқи худ Юнус ва Мансур Хаттуев дар клуби ҷангии Аҳмад дар Грозный тамрин карда истодааст. бояд гуфт ки Аъзам моҳи сентябри соли 2019 бо Юнус баромад карда буд. расман варзишгари бебохти тоҷик Самандар Муродов 9-0 дар мусобиқаи UAE Warriors 46 бо варзишгари узбек Бобур Қурбонов 13-5 дар Абу-Даби 20 январ вомехӯранд. ин муҳорибат дар толори Мубаддала арена барпо хоҳад шуд. ёдрас бешавем ки Самандар моҳи августи соли гузашта бо варзишгари бразилиягӣ Лукас Сампайо дар ҳамин лига вохӯрда буд, ки бо тасмими доварон дастболо шуда буд. то ин давр Самандар бисёр тайёрии ҷиддӣ дида буд ва боварӣ дорем ки 20 январ як муҳорибаи фаромӯшнашавандаи тамошобобро баҳри мо мухлисонаш пешниҳод хоҳад кард. дӯстон, агар ҳамин видео 500 лайк гирад, мо маълумоти пурраро дар бораи ҳар дуи варзишгарон пешкашатон хоҳем кард. ин буд хабарҳои имрӯзаи мо аз ҷаҳони ММА. то видеоҳои баъдӣ шоду пирӯз бимонед.